Салом. Мушкиле ки дар чигаб буд, яъне чигабро маҳкам кардан, то ҳол ҳалли худро наёфтааст. Бо хости баъзе дӯстон имрӯз хостам бори дигар низ ҳалли ҳамин мушкилро ба шумо фаҳмонам. Барои кушодани рақами чигаб, яъне паспорти тоҷикиро ду сурат мегирем. Сурати худи паспорт ва печати ҷои истиқоматро ба рақами вайбери чигаб мепартоем. 4 рақами вайбери чигаб вуҷуд дорад. +992 777 11 55 52 55 54 55 57 ва 55 58. ба кадом ҳамин рақаме ки хоҳед дар телефонҳои худ сахранит карда ба вайбери чигаб партоед ва як чизро аз хотир набароред ки рақами чигабатонро ҳатман дар зери расм нависед ва ба чигаб равон кунед. Интизор шавед, чигабро мекушоянд.